Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хушомадед дӯстони азиз. Инак як қиссаро пешкаш шумо мегардонам. Ба диққат гӯш кинен, дар навор лайк бонен, падалица кинен, шабакаи моро дастгирӣ кинен. Номре ки дар болои экран гузошта мешавад, спонсори ҳамин канал авиабилет. Шумо метавонед ки занг занен барои ватан сафар кардан, билети арзон ба нархи дастрас харидорӣ карда ва ба ватан сафар кунед. Инак қиссаро ба диққат гӯш кинен, мехонам пешкаш шумо мегардонам. Ман як ҷавони бадбахте ҳастам ки дар синни 10 солагиам якбора ҳам падар ҳам модар аз дунё гузаштаанд. Волидонам дар садамаи автомобил ҳалок шуданд ва барои хонаву дари моро соҳиб шудан, амакам парасториамро ба зиммаи худ гирифт. мане ки фарзанди якаву ягона ва эркаи волидонам будам. баъди сари падару модарам дар хонаи худамон ҳақ надоштам ки поямро дароз карда ба ҳазур хоб равам ё як бурдаи нонро беминнату ҷангу ҷанҷол ба даҳонам партоям. ранҷу азоб бисёр бошад ҳам дар мактаб бо баҳои аъло мехондам. директори мактабамон одами хуб буд. маҳз бо кӯмаку дастгириҳои ҳамин марди нек, мани ятим баъди хатми мактаби миёна ба донишгоҳ миллӣ дохил шудам. дар соли 4-уми таҳсили амакаму янгаҳам хостанд маро хонадор кунанд. дӯстдоштаамро ба занӣ гирифтан мехостам, вале янгаам ду пояшро ба як мӯза андохта мегуфт ки бегона мисли саги девона аст. маълум нест ки кай туро мегазад. беҳтараш ягон духтари таҳдонро келин мекунем. нияти зани амакам он буд ки духтари хоҳараш ҷиянашро ба ин хона биёрад ва билохира ба мақсад расид. ҳамсарам духтари зебо бошад ҳам ғурғур худписандиаш ба ман маъқул набуд. вай на танҳо маро ягона зари писанду манзур намекард, балки холаи худашро ҳам ба як пули пӯчак нагирифта рӯзи дароз телефонбозӣ карда мешишт. рӯзе телефони занамро гирифта аз назар гузаронам. ба саҳифаи паёмакҳо даромада хуш аз сарам рафт. зайнура ҳатто шабона вақти дар оғӯши ман будан ҳам ба ошиқонаш смс менавиштааст. аз ғазаб девона шуда дарҳол талоқашро додам ва аз баҳри хонаву дари аз падарам мерос монда гузаштам. танҳо як пиҷакамро гирифта аз дар баромадам. бо дили пурхун ба назди ишқи аввалам Мадина рафта ҳамаашро нақл кардам. вай маро ба падару модараш шинос кард. волидонаш одамони мефаҳмидагӣ буданд. падараш саргузашти талхи маро шунида пас аз ҳисоби худаш тӯй карда Мадинаро ба никоҳи ман даровард. баъд маро дар ширкати худаш ба кор гирифт. имрӯз ман зиндагии хушбахтона дорам ва аз ягон чиз танқисӣ намекашам. амакам янгаам аз корҳои кардаашон пушаймон шуданд, вале пушаймонӣ дигар суд надорад. дӯстони азиз, ин қиссаи кӯтоҳа ки мо буд ки ба поён расид. иншоалло ки қиссаҳои зиёд мепартоем, яъне ки навигариҳои мо ҳам бисёр мешавад. барои хоҳем ки навигариҳои моро бибинен, ҳатман дар шабакаи мо лайк монен, комментария гузорен, обуна шавен ва видеоро паҳн кунем ба дигарҳо. дар ҳаёт ҳамин хел одамо бисёранд ва вуҷуд доранд ки бо азобу шиканҷаи дигар одам хеле хушҳол мешаванд. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад.